احیا و بزرگداشت جشن‌های ملی ما که طول هزار ساله‌ها از نیاگانمان به میراث ماندند و در آنها یک جهان سنت‌های والای انسانی تجسم یافته است، از هر جهت باعث پیروی و آموزش می‌باشد. نیاگان ما در زمان‌های پیش از طریق گردش خورشید، سایه سنگ و کوه و حتی از روی عضوهای بدن وقت را معین می‌کردند که این حساب را گاه شماری می‌گفتند. ماه‌های مردمی آریایی تبار از 12 ماه عبارت بوده. هر روز هر ماه 3 روزه نیز نام فرشته را داشت، یعنی 3 روز دارای نام مخصوص بود. معمولاً یکی از روزهای هر ماه با نام همان 12 ماه هم نام میشد. به این جهت آن روز هم نام را چون روز نیک با شادی و سرور جشن می گرفتند، به آن احترام می گذاشتند و نیایش می نمودند. اما جشن‌های نوروز، تیرگان، مهرگان و سده برای نیاگان ما ارزشی بیشتری دارند. اکثریت سرچشمه‌های تاریخی از جمله فارسنامه ابن بلخی، کتاب آثار الباقی ابراهیم بیرونی، شاهنامه حکیم فردوسی، گرشاسب‌نامه اسدی طوسی و دیگر سرچشمه‌ها بنیادگذار یا که اساسگذار جشن سده شاهشنگی پیشدادی را میتونند. وقتی که ما میگیم که شاهشنگ اساسگذار این جشن بود و این جشن به مناسبت آتش به وجود آمده است، از جانب نیاگان ما ایجاد گردیده است، باید یک نکته را قید نماییم که هوشنگ یکی از اولین شاهان سلاله پیشدادی ها بود. در اینجا سوالی دیگر پیدا می شود که پیشدادی ها در کدام دوره زندگی کردند. باید قید کنیم که پیشدادی ها اینها آریایی ها بودند، یعنی از نژاد ما بودند، در وطن تاریخی ما حکمرانی کردند و شاه آنها هوشنگ زمان حکمرانیش به هزاره پنجم پیش از میلاد راست می‌آید. همون طوری که پیشوای ملت محترم امامی رحمان در کتابشون نگاهی به تاریخ و تمدن آریایی ها در اساس سرچشمه ها چنین خلاصه گیری میکنند که زمان حکمرانی پیشدادیان این راست می‌آید به هزاره پنجم و سوم پیش از میلاد. با تکیه به این نگاشته مؤلف ما هم ذکر میکنیم که واقعا جشن سده اگر که اساسگذارش هوشنگ باشد، پس این تخمینا در هزاره‌های پنجم و ابتدای هزاره چهارم پیش از میلاد به وجود آمده است. تاریخ نشانه‌های پیدایش جشن سده که مربوط به خورشید و تمثال آن آتش می باشد خیلی قدیمی بوده و زمانی پیش از آریایی و حتی از آن هم دورتر می رسد. دایر به عرض هستی نمودن آن اولین اخبار در اسطوره‌ها و ادبیات گفتاری اشاره رفته توسط این دو سرچشمه به آثار نوشتاری راه یافته است. هر یک خلقی که در روی عالم هست به خود یعنی جشنها دارد، عیدها دارد و این جشنها و عیدها را مورخان به یک چند گروه تقسیم کردند. مثلا جشنهای باستانی، خب و غیر از این جشنهای فصلی، جشنهای یعنی میلی، میهنی، دولتی و جشنهای اولوی. و سده این جشن یعنی موسمی که در فصل زمستان جشن گرفته می شد و یکی از جشنهای قدیمترین مردمی یعنی تاجیک می باشد. محض جشن سده برای احترام گذاشتن به خورشید و آتش و روشنایی اساس گذاشت و باعث آن گردید که آدمان قدیم به این مقدسات اعتقاد پیدا نمایند و آنها را ستایش کنند. هدف از این ستایش و نیایش رسیدن به نوروز و آمدن سال خوب برای کشت و کار بود که در دوره ابتدایی مقام و جایگاه خاص داشت. همین باورها بود که
дар замонҳои хеле дури пеш аз милод қавмҳои гуногуни одамӣ барои рӯзгори худ устура меофариданд ва хушҳоливу зиндагии баъдиашонро бо ин ҷашну маросим пайванд менамуданд ки ҷашни сада яке аз онҳост. ин ҷашн тибқи устураҳо дар замони шоҳони асотирии пешдодӣ ки таърихи тахминан 6-7 ҳазор сола доранд баргузор мешудааст. дар забонҳои форсии қадима як истилоҳ аст садак. дар забони форсӣ меёна садок. калимаи садак садоки сани авестоист, маънояш падидор шудан, ба вуҷуд омадан аст. ва аз ин хотир мегӯянд ки ҷашни садаро ки дар оғози таърихи ниёгони мо эҷод кард ба хотири падидор шудани офтоб аст, гармӣ ҳаст, нур ҳаст ва буд шудани чилаҳои офтоб аст. арзи ҳастӣ кардани ҷашни сада воситаи хушҳолии мардум мебошад ки бо ин роҳ онҳо шодиву хурсандӣ мекунанд, ба ҳамдигар хушӣ орзу менамоянд ва кинаву адоватро аз худ дур менамоянд. баъдан аз болои оташ ҷаҳида ҳамаи бадиҳову балоҳоро аз тариқи оташ ҳамчун зуҳури аҳриманӣ аз ботинашон дур месозанд. ин рукнҳо баъдҳо ба анъанаҳои миллӣ табдил ёфта ташаккул меёбанд ва дар байни халқ ҷойгоҳи хосро пайдо карда дар хотираи таърихию фарҳангиашон ворид мешаванд ва то ба имрӯз идома меёбанд. аз нуқтаи назари илмҳои табиатшиносӣ ки ба ҳақиқат наздик аст, воқеан ҷашни садаро ниёгони мо дар ибтидои таърих эҷод карданд, ҳамон тавре ки ишора кардем дар замони пешдодиҳо. сабаби аслии пайдоиши ҷашни сада ин аслан иртибот дорад ба табиат, ба олами коинот, ба рӯзу рӯзгори инсон. ҳарчанд дар ҳар давру замон оинҳои бостонии ниёгони мо ки пайвандгари инсон ва табиат мебошанд, шахсоне мубориза мебурданд ва мехостанд ки ҷашнҳои бостонӣ аз қабили Наврӯз, Тиргон, Меҳргон ва Сада таҷлил нагарданд, вале боз ҳам мардум онҳоро аз ҳама балоҳо наҷот дода то рӯзгори мо оварданд. агарчи дар давоми қариб як аср агар он ба таври расмӣ ҳамчун оини хуруфотӣ эълон шуда бошад ҳам дар музофот ва ҷойҳои алоҳида ҳамчун ҷузъи маросими мардумӣ шинохта мешуд ва таҷлил мегардид. дар баъзе деҳоти кӯҳистони тоҷикистон ва дар байни тоҷикони осиёи миёна мушоҳида мешуд ки дар айни авҷи зимистон барои нек омадани соли оянда ва зуд расидани баҳор гурӯҳе аз одамон ба дашту саҳро ё байни боғи худ хору хасу буттаву чӯбҳои хушки дарахтонро ҷамъ оварда оташ афрӯхта шодмонӣ мекарданд. наврасону ҷавонон дар гирди ин оташ бозиву шӯхӣ ва ҳунарнамоӣ менамуданд. ин замон нишонаи ҷашни сада аст ки мардум онро бо эътиқод ва гузашта то замони мо оварданд. баъди расидан ба истиқлоли давлатӣ дар кишварамон чандин суннат ва ҷашнҳои миллӣ эҳьё гардиданд ки садсолаҳо аз назари халқ дур буданд. таҷлили баъзиашон маҳдуд гардида буд ва қисми дигарашон ба гӯшаи фаромӯшӣ рафта танҳо дар хотираи таърихиву фарҳангии халқамон боқӣ монда буданду бас.
бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва маҳз бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъалаи ҳуввияти миллӣ ва эҳё гардидани тарихи кӯҳан, инчунин муроҷиат ба осори пешин ва зинда намудани чеҳраҳои таърихиву фарҳангии гузаштаи халқи тоҷик ва ҷашну маросими миллӣ возеҳан рӯнамо гардид, ки яке аз онҳо сада мебошад. вақтҳое буд албатта ҷашни садаро на танҳо як ҷашни сада, ҷашнҳои мо масалан наврӯз дорем, меҳргон дорем, тиргон дорем. ин ҷашнҳо гӯё қариб фаромӯш шудагӣ буданд ва бо шарофати истиқлоле соҳиб истиқлол гардиданамон ва бисёр масалан кӯшишҳо, ҳаракатҳои яъне маорифпарварона, ман сиёсати фарҳангдӯстонаи пешвои миллат, яъне асосгузори сулҳу ваҳдати мо ҷаноби олӣ муҳтарам президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон, инҳо аз нав эҳьё шуданд ва имрӯз боиси хурсандии ҳар як аз хурд то бузург аст, ки мо яъне ба давраи ба замони масалан қадимаамон расидем ва огоҳ шудем, ки мо кӣ будем ва чӣ доштем. ана аз ҳамин лиҳоз ҷашн гирифтани ин яъне ҷашнҳо идҳо барои ҳар як хонадон, умуман ҳар як тоҷик, ҳар як фарзанди тоҷик, он ки аз таърихи ватани худ огоҳ аст, хуб аст, чунки мо ҳамеро бояд ба наслҳо тием. ҳоло дар тамоми гӯшаву канори тоҷикистони азиз шурӯъ аз соли 2017 ҷашни сада бо шукӯҳу шаҳомати хос истиқбол карда мешавад. мардум дар гирди оташи сада корвони шодмонӣ барпо намуда, ҳунармандон ҳунари худро намоиш медиҳанду раққосаҳову доирабадастон рақсу бозӣ менамоянд. дар ҷашни сада низ созҳои миллӣ, навъҳои гуногуни ҳунарҳои мардумӣ, маҳорати пазандагии моҳир, навъҳои таомҳои суннатӣ, порчаҳои атласбофиву зардӯзӣ, гулдӯзию қолинбофӣ, либосҳои миллии зимистона ва намоиши расму русуми миллӣ ба маърази тамошо гузошта мешавад, то ин шодмониву хурсандӣ зимистони сарди афсунгарро гусел намуда барои бештар ҷаҳонро мунаввар намудани хуршеди баҳорофар, омодагии кишту кор ва ояндаи дурахшони рӯзгор мадад расонад. ҳамзамон мардум омодагии худро ба кишту кор нишон дода, ба ин васила ба истиқболи наврӯз равон шудани худро ба тамоми ҷомеа нишон медиҳанд. деҳқонон дар ин айём ба кандан ва тоза намудани ҷӯйборҳо, мондани яхоб, пошидани нерӯҳои минералӣ ба замин, омода намудани тухмӣ, нигоҳубини махсуси чорво ва ҳайвоноти хонагӣ барои аз зимистон баровардани онҳо чораҳои махсус меандешиданд. ҷашни сада ба сифати як ҷашни миллию мардумӣ на танҳо барои дилхушиву зиёфат баргузор мегардад, балки мададгори кишоварзон гардида барои рушди боғдориву тоқпарварӣ, гулкориву гулпарварӣ, чорводориву зироаткорӣ ва дар маҷмӯъ ободкорӣ мусоидат мекунад ва минбаъд боз ҳам густариш бояд ёбад. дар ҳақиқат ҷашни сада ба мисли ҷашни наврӯзу меҳргон ҷашни ободкорӣ ва кишоварзӣ мебошад, ки тамоми қишрҳои ҷомеа аз он дастгирӣ намуда, маросими онро риоя карда аз баргузорияш изҳори шодмонӣ мекунанд. сада яке аз ҷашнҳои қадимии миллати тоҷик аст, ки албатта дар тӯри ҳазорон сол ин аз пештар фаротар аз замони авасто аст, чунки сарчашмаҳо ишора мекунанд оиди ҳамин ҷашни сада маълумот медиҳанд. мегӯянд, ки дар китоби авасто оиди ҷашни наврӯз, тиргон ва меҳргон маълумот оварда шудааст, валекин дар бораи ҷашни сада маълумот камтар оварда шудааст. маълумот умуман вуҷуд надорад, зеро ки ин ҷашн фаротар аз замони авасто будааст. он маънои онро ифода мекунад, ки аҷдодони мо ҳамин ҷашнро пештар аз замони авасто
таҷлил мекарданду аз ин ҷашни миллии миллати форс тоҷик бо шукӯҳу шаҳомати хос ёд мекарданд. ҷашни сада низ амсоли дигар ҷашнҳои миллӣ аз қабили наврӯз, тиргон ва меҳргон таърихи қадима дошта, дар давраҳои гуногуни таърихӣ такомул ва ташаккул ёфтааст, ки ин ҳолатҳо дар сарчашма, манбаъ ва тадқиқотҳои илмии олимон ва бузургони халқи тоҷик ва дигар халқҳои олам инъикос ёфтаанд. дар замони соҳиби истиқлолӣ ҷашнҳои миллии мо рушду нумӯ пайдо карданду фолклоршиносони мо, олимони мо бар он вазифадор шуданд, ки паҳлӯҳои ноомӯхтаи ҷашни садаро мавриди омӯзишу, мавриди пажӯҳишу, мавриди таҳқиқоти ҳамаҷонибаи илмӣ қарор диҳанд. дар воқеъ ин хизмати пешвои маъзами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст, боиси ифтихор аст, боиси хушҳолӣ аст, ки маҳз бо дастгирии ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамин ҷашни кӯҳантамаддуни миллати тоҷик бори дигар эҳьё гардид. имрӯзҳо боиси хушнудӣ ва сарфарозист, ки дар замони истиқлолияти давлатӣ ҷашни сада бори дигар эҳьё ва зинда гардида, мардум метавонад онро беибо пешвоз гиранд ва бо ин ҳамчун ҷашни миллии халқи худ ифтихор намоянд.